дар Тоҷикистон боз масҷидҳо кушода шуданд. Туркманистон: коррупсия дар атрофи коронавирус. Тоҷикистон: таъқиб ва бофта шудани парвандаҳои ҷиноӣ идома дорад. аз 20 март шурӯъ карда дар Тоҷикистон масҷидҳо кушода шуданд, ки қаблан бо баҳонаи карантин аз коронавирус барои намозҳои дастаҷамъӣ баста шуда буданд. оиди қабули чунин қарори ҳукумат, котиби матбуоти Кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо Афшин Муқим хабар дод. раванди безараргардонии масҷидҳо бо кӯшиши худи иттиҳодияҳои динӣ ба анҷом расид. бинобар ин Кумита ва шӯрои уламо ба хулосае омаданд, ки дар кишвар тамоми шароит муҳайё карда шудааст ва мардум метавонанд барои адои намозҳои дастаҷамъӣ ба масҷидҳо бираванд, иброз намуд ӯ. ёдрас мекунем, ки мақомоти Тоҷикистон, ки солҳои дароз бо ҳама гуна зуҳуроти ислом дар кишвар мубориза мебарад, дар робита ба таҳдиди афзояндаи вируси хатарнок, ҳамчун чораи пешгирӣ тамоми масҷидҳоро барои адои намози дастаҷамъӣ, аз он ҷумла намози ҷумъа дар аввали моҳ баста буд. аммо дар айни замон тамоми муассисаҳои таълимӣ, корхонаҳо ва ташкилотҳо бо тартиби пешина кору фаъолият мекунанд. инчунин ғайр аз ин, омодагӣ ба таҷлили Наврӯз идома дошт. донишҷӯён ва мактаббачагон ба тамрини ҷашни Наврӯз бурда мешуд. ҷашни Наврӯз дар саросари Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. ягон фармон ё тасвибе дар бораи бекор кардани ҷашни Наврӯз вуҷуд надорад. он бояд ҷашн гирифта шавад, зеро он ҷашни миллии мост, гуфт Баъзия Плюс муовини аввали вазири фарҳанг Обидҷони Назариён. тибқи иттилои шаҳрдории пойтахт ба хабарнигорон, чорабиниҳои идона ва консертҳо дар тамоми 4 ноҳияҳои шаҳри Душанбе баргузор мешаванд. инчунин намоишҳои театрӣ дар шаҳри Хуҷанд низ баргузор мешаванд. алҳамдулиллоҳ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта нашуд, ҳамчунин ки дар ҷумҳурии мушоҳидон қайд мекунанд, ки қарори баста шудани масҷидҳо бо баҳонаи карантин аз коронавирус, инчунин қарор дар бораи кушодани онҳо бо баҳонаи анҷом додани безараргардонӣ бори дигар нишон медиҳад, ки режими мазкур танҳо барои маҳдуд ё манъ кардани риояи ислом аз ҷониби сокинони кишвар ҳар гуна баҳонаро истифода мебарад. дар Туркманистон коронавирус барои полис ба даромади иловагӣ табдил ёфт. ҳамин тавр бо мақсади халосӣ ёфтан аз карантин дар фурудгоҳи Туркманобод, ки бо қарори мақомот тамоми парвозҳои хориҷӣ ба он ҷо дохил карда мешавад, тарофае пайдо шудааст, ки ба ҷои карантин, агар шахс аз сабаби ҳарорати баланд ба он ҷо дохил шуда бошад, ба манзили худ бармегардад. тибқи иттилои расонаи Хроника Туркменистана, барои озод шудан аз карантин ба полис ва ё корманди тиббӣ ба миқдори $100–150 бояд пардохт намоед. мусофирони хатсайрҳои ҳавопаймоӣ дар муддати тӯлонӣ 4-6 соат бо назардошти андозагирии ҳарорат тафтиш карда мешаванд. интихобан бо ихтиёри табибон ҳатто одамеро бо ҳарорати мӯътадил аз фурудгоҳ берун намекунанд. ба ӯ гуфта мешавад, ки ӯро ҷудо кардан лозим аст, зеро дар хатсайри ӯ шахси дорои ҳарорати баланд муайян шудааст. ҷудошавӣ дар он аст, ки одамонро ба утоқи алоҳидаӣ дохил мекунанд, ки дар байни шахсони эҳтимоли коронавирус дошта, кормандони полис бемалол гашту гузор мекунанд. корманди полис дар байни қаторҳо қадам зада ба як кунҷ истода интизор мешавад, ки мусофирон ба ӯ наздик шаванд ва ба савдокунӣ шурӯъ кунанд. агар мусофири боздошт шуда маблағи кифояткунанда дошта бошад, пас онҳо ӯро дар тӯли 20 дақиқа озод хоҳанд кард. иттилоъ медиҳад расона. 139 дархост ирсол ва 69 нафар ҷинояткорон ба ҷумҳурӣ истирдод карда шуданд. додситони куллии Тоҷикистон рӯзи 19 март зимни суханронӣ дар ҷаласаи Маҷлиси миллӣ иттилоъ дод,
ки аз аввали соли равон дар Тоҷикистон 314 нафар бо гумони узвият дар созмони Ихвонулмуслимин муайян карда шуданд ва аз он 150 нафари онҳо ба ҳабс гирифта шуд. Мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон муайян ва боздошти аъзоёни боқимондаи созмонро, ки дар кишвар манъ карда шудааст, идома доранд, гуфт ӯ. Дар байни дастгиршудагон як корманди маъмурияти раиси шаҳри Исфара тақрибан 20 омӯзгор аз донишгоҳҳои гуногуни Тоҷикистон қарор доранд. Ихвони ин як ҳаракати сиёсӣ аст, бештар аз он ки як ҳаракати масалан як ёдрас мекунем ки дастгиркуниҳои оммавии аъзоёни созмони Ихвонулмуслимин дар аввали сол дар тамоми минтақаҳои кишвар сурат гирифта буд. боздоштшудагон намояндагони табақаҳои мухталифи ҷомеа буда, аз табақаи оддии коргар сар карда то зиёиён мебошанд. ғайр аз ин, ба гуфтаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон, соли гузашта 300 наврас ғайриқонунӣ аз ходимони динии маҳаллӣ таълимоти динӣ гирифтаанд. инчунин нисбати 214 нафар барои иштирок дар ҳаракати исломии салафия парвандаҳои ҷиноӣ оғоз гардид. иттиҳоди аврупо ва давлатҳои будубоши онҳо корҳои ҳамарӯза идома дорад.